салом тамошобинони азиз, чун ҳамешагӣ дар ҳамин вақту соат манзури шумост барномаи навбатии фарзин. Мавзӯи дарси имрӯзаи мо под ва ҳолатҳои мусовӣ дар бозии шоҳмот. мехостам пеш аз дарси имрӯзаро шурӯъ кардан дарси гузаштаро каме ёдовар шавем. Мавзӯи дарси гузаштаи мо мод. мақсади асосии бозии шоҳмот ин худ шоҳи ҳарифро таслим ва ё мод кардан мебошад. ҳангоме ки шумо ба шоҳи ҳариф ҳамла мекунед, бояд ҳариф ҳатман ба шоҳи шумо ҷавоб гӯяд. вақте ки шумо дида истодаед муҳраи ҳамлакунандаро зада гирифтан мумкин нест ва шоҳи ҳариф ба майдонҳои ҳамшафати озоди худ гурехта наметавонад, яъне дар умум карда гӯем, вақте ки шумо ба шоҳи ҳариф шах додед ва ӯ ягон ҷои гурез надорад, ин ҳолатро дар бозии шоҳмот мод мегӯянд. акнун бо шумо як ҳолатро дида мебароем ки чӣ тавр ба шоҳи ҳариф мод мегузорем. муҳраҳоро аз тахтаи шоҳмот бо ана ҳамин тарз мегирем ва ҳолатро бо шумо дар якҷоягӣ дида мебароем. шоҳи сафедҳоро дар хонаи Ж3 мегузорем. фарзинро бошад ба хоначаи Д2. шоҳи сиёҳҳоро бошад ба хоначаи H1 мегузорем. чӣ тавре ки бачаҳои азиз дида истодаем, дар ин ҷо манфиат ба фоидаи сафедҳо аст, яъне бояд сафедҳо дар як гашт ба шоҳи сиёҳҳо мод гузорад. бояд пеш аз ҳар як гаштеро ки мо иҷро мекунем, пеш аз гашт ҳатман бояд ки фикр кунем ки муҳраи фарзинро ба кадом майдон гузорем ки ба шоҳи ҳариф мод гузорем. фарзини сафедҳоро гирифта ба хонаи Ж2 мегузорем. чӣ тавре ки шумо дида истодаед, аз хонаи Ж2 фарзини сафедҳо айни ҳол ҳуҷум карда истодааст, яъне ки шах дода истодааст ба шоҳи сиёҳҳо ки дар хонаи H1 қарор дорад. дар ин ҷо муҳраи сиёҳ, яъне шоҳи сиёҳҳо наметавонад ягон гашро иҷро кунад, аз сабабе ки майдони Ж1 ва H2 таҳти ҳимояи фарзини сафедҳо қарор дорад. аз ҳамин сабаб муҳраи шоҳ ягон ҳаракат карда наметавонад ва боз наметавонад фарзини сафедҳоро зада гирад, аз сабабе ки фарзин таҳти ҳимояи шоҳи худ қарор дорад. ин ҳолатро дар бозии шоҳмот мод мегӯянд. аз ин бармеояд ки ҳар як бозингар дар рафти бозӣ кӯшиш мекунад ки ҳар чӣ зудтар шоҳи ҳарифро таслим кунад. акнун мегузарем ба дарси имрӯза. мавзӯи дарси имрӯзаи мо под ва ҳолатҳои мусовӣ дар бозии шоҳмот. под гуфта ҳолатеро меноманд дар шоҳмот ки яке аз тараф наметавонад ягон гаштеро иҷро кунад, аз сабаби оне ки дар тахта ягон муҳраҳо ҷойгир нестанд, яъне ки дар тахта ягон муҳраҳо қарор надоранд. бачаҳои азиз, айни ҳол бо шумо як ҳолатро дида мебароем. муҳраҳоро аз тахтаи шоҳмот мегирем, ҳолати дигарро бо шумо дар якҷоягӣ дида мебароем. шоҳи сафедҳо дар хонаи F6 мегузорем. фарзинро бошад ба хонаи ба майдони C6. шоҳи сиёҳҳоро бошад ба хонаи D8 мегузорем. чӣ тавре ки бо шумо дида истодаем, дар тахта ягона муҳраи сиёҳҳо шоҳ боқӣ мондааст, яъне ки бояд бо шоҳ ҳаракат кунад, аммо шоҳ наметавонад ягон ҳаракатро иҷро кунад, аз сабабе ки ҳамаи майдонҳое ки чӣ тавре ки дида истодаем, ҳамшафати озоди худ наметавонад ҳаракат кунад, яъне наметавонад ба майдонҳои Е7, Е8, Д7, С7 ва С8 ҳаракат кунад, аз сабабе ки ҳамаи ин майдонҳо таҳти ҳимояи фарзин ва шоҳи сафедҳо қарор дорад. аз ҳамин сабаб наметавонад муҳраи шоҳ ягон ҳаракатро иҷро кунад, наметавонад ба хонаи Е8 ҳаракат кунад, аз сабабе ки хонаи Е8 таҳти ҳимояи фарзин қарор дорад. ба хонаи Е7 ҳаракат карда наметавонад, аз сабабе ки хонаи Е7 таҳти ҳимояи шоҳи сафедҳо қарор дорад. ба хоначаҳои D7, C7 ва C8 ҳаракат карда наметавонад, аз сабабе ки ҳар сеи ин майдонҳо таҳти ҳимояи фарзин қарор дорад. бачаҳои азиз, ҳангоми чунин ҳолат
дар бозии шоҳмот, яъне бозӣ пот ба мусовӣ анҷом меёбад. дар баробари пот, яъне дар тахтаи шоҳмот, дар он ҳолат бозӣ боз ба мусовӣ анҷом меёбад ки аз ҳар дуи тарафҳо танҳо шоҳ боқӣ мондаасту халос. дар ин ҳолат низ бозӣ ба мусовӣ, яъне ки дуранг мешавад. баъзан ҳолатҳое низ рух медиҳад ки дар яке аз бозингарон муҳраи шоҳ, муҳраи асп ва муҳраи фил боқӣ мемонад. аз ҳариф бошад, танҳо муҳраи шоҳ боқӣ мемонад. дар ин ҳолат низ бозӣ дуранг, яъне мусовӣ анҷом меёбад. яъне ки қоидаи бозӣ тақозои онро дорад ки бо муҳраҳои сабук, яъне муҳраи фил ва асп наметавонем мо ба шоҳи ҳариф мод гузорем. аз ҳамин сабаб бозӣ дуранг анҷом меёбад, яъне мусовӣ мешавад. дар бозии шоҳмот бисёр ҳолатҳое рух медиҳад ки ба мусовӣ анҷом меёбад. яъне дар рӯи тахта муҳраҳое мемонанд боқӣ ки нокифоя аст барои мот мондан. дар ин ҳолат низ бозӣ мусовӣ ба анҷом меёбад, яъне ки пад. инчунин ҳолатҳое рух медиҳад ки дар рафти бозӣ яке аз бозингарон дар дилхоҳ маврид метавонад ба ҳарифи худ мусовӣ. инчунин ҳолатҳое рух медиҳад ки дар рафти бозӣ бо хоҳиши бозингар яке аз тараф ба ҳариф таклифи мусовӣ карданро кунад ва дигаре метавонад онро қабул кунад. бачаҳои азиз, айни ҳол бо шумо якчанд ҳолатҳоеро дида мебароем ки дар кадом мавридҳо бозӣ бо пот анҷом ёфтааст. чӣ тавре ки шумо бачаҳои азиз дида истодаед, хоначаҳои А7, Б7 ва Б8 бо майдонҳои сурх ишора карда шудааст. яъне шоҳи сиёҳо наметавонад ба ин се майдон ҳаракат кунад, аз сабабе ки ин ҳар сеи майдон таҳти ҳимояи муҳраҳои сафед қарор дорад. муҳраи ҳариф, муҳраи шоҳ бешах, яъне наметавонад ягон ҳаракатро иҷро кунад. ин ҳолат дар бозии шоҳмот мусовӣ анҷом меёбад. акнун бо шумо ба тарзи амалӣ дида мебароем ки чӣ тавр бозӣ ба мусовӣ анҷом ёфтааст. бачаҳои азиз, айни ҳол бо шумо як ҳолатро дида мебароем ки чӣ тавр дар рафти бозӣ пот ба амал омада шудааст. шоҳи сафедҳоро дар хонаи C6, фарзинро бошад дар хонаи H7 мегузорем. айни замон бозӣ ба фоидаи сафедҳо аст, аз сабабе ки сафедҳо дорои фарзинанд. бояд ки дар ин бозӣ сафедҳо ғалаба кунанд. аммо як хатогӣ метавонад бозиро ба бох ё ин ки ба мусовӣ анҷом бидиҳад. яъне ки дар ин ҷо фикр накарда, андеша накарда муҳраи сиёҳҳоро зада гирифтанд ва бозӣ ба мусовӣ анҷом ёфт, яъне ки дуранг шуд. чӣ тавре ки дида истодаем, фарзин наметавонад ба ягон майдон ҳаракат кунад, аз сабабе ки ҳар сеи ин майдонҳо таҳти ҳимояи муҳраҳои сафед қарор дорад. аз ҳамин сабаб бинандагони азиз, пеш аз ҳар як амалиётеро ки мо иҷро мекунем, бояд пеш аз он андеша кунем, пеш аз он фикр кунем, баъд он гаштро иҷро кунем. акнун бо шумо дар тахтаҳои дигар дида мебароем ки чӣ тавр бозӣ ба мусовӣ анҷом ёфтааст. чӣ тавре ки бо шумо дида истодаем, яъне ки муҳраи сиёҳҳоро, пиёдае ки сиёҳе ки дар хонаи C7 қарор дошт, задан хато. агар ки хоҳем мо ғолиби бозӣ гардем, набояд муҳрае ки дар C7 қарор дорад онро зада гирем. метавонем дигар гаштҳоро иҷро кунем, яъне ки ба муҳраи фарзин метавонем мо шах диҳем ба шоҳи ҳариф, ё метавонем дигар гашт муҳраи ҳарифро бо шоҳи худ зада мегирем ва дар ин ҷо шоҳи ҳариф метавонад танҳо ба майдони А7 гардад. ба ҳамин тариқ оҳиста оҳиста сафедо ғолиби ин бозӣ мегарданд. якчанд ҳолатҳоро бачаҳои азиз бо шумо дар тахтаҳо дида мебароем ки чӣ тавр бозӣ ба мусовӣ анҷом ёфтааст. бачаҳои азиз, чӣ тавре ки бо шумо дар тахтаи якум дида истодаем, дар ин ҷо пот ба амал омадааст, яъне муҳраи рухи сафедҳо дар хонаи Ж7 қарор дорад. дар ин ҷо шоҳи сиёҳҳо наметавонад ягон гаштро иҷро кунад, аз сабабе ки хонаҳои Ж8 ва H7 таҳти ҳимояи муҳраи рух қарор дорад.
дар ин ҷо бозӣ дуранг яъне ба мусовӣ анҷом ёфтааст. новобаста дар ин ҷо муҳраҳои сафед дорои руханд. дар ин ҷо бозӣ ба мусовӣ анҷом ёфтааст. акнун бачаҳои азиз дар тахтаи дуюм дида мебароем. дар тахтаи дуюм бо муҳраи асп оварда шудааст. яъне ки муҳраи асп аз хонаи А6 хонаи Ж8ро таҳти ҳимояи худ гирифтааст. яъне шоҳи сиёҳо наметавонад ба майдони Ж8 ҳаракат кунад, аз сабабе ки майдони Ж8 таҳти ҳимояи асп қарор дорад. майдонҳои Ж7 H7 бошад таҳти ҳимояи шоҳи сафедҳо қарор дорад. дар ин ҷо муҳраи сиёҳо яъне шоҳи ҳариф ба ягон майдонҳои ҳамшафати озоди худ ҳаракат карда наметавонад. дар ин ҷо бозӣ мусовӣ оварда шудааст, яъне бозӣ дуранг шудааст. акнун бо шумо тахтаи сеюмро дида мебароем. дар тахтаи сеюм шоҳи сиёҳо дар хонаи А8 қарор дорад. дар ин ҷо низ бозӣ ба мусовӣ анҷом ёфтааст, яъне ки бозӣ дуранг шудааст. чӣ тавре ки шумо дида истодаед, хонаи Б8 таҳти ҳимояи аспи сафедҳо қарор дорад. яъне муҳраи шоҳ наметавонад ба хонаи Б8 ҳаракат кунад, аз сабабе ки хонаи Б8 таҳти ҳимояи муҳраи аспи сафедҳо қарор дорад. хонаҳои А7 Б7 бошад таҳти ҳимояи шоҳи сафедҳо қарор дорад. дар ин ҷо бозӣ мусовӣ анҷом ёфтааст. яъне ки бачаҳои азиз, чӣ тавре ки дар тахтаи якум, дар тахтаи дуюм ва тахтаи сеюм дида истодаем, сафедҳо дорои муҳраи аспанд, яъне дорои муҳраи сабук. наметавонанд бо танҳо муҳраи сабук мод гузоранд ба шоҳи ҳариф. яъне ки агар ки мод гузошта натавонистем, шоҳи ҳариф ба ягон майдонҳои ҳамшафати худ озодона гурехта натавонад, яъне гашт карда наметавонад, дар тахта ягон муҳраҳои сиёҳ қарор надорад. ин ҳолат дар бозии шоҳмот бо пат анҷом меёбад. хотиррасон мешавем ки идомаи барномаи фарзин аст аз шабакаи телевизиони Баҳористон манзури шумост. боз якчанд ҳолати дигарро дида мебароем ки чӣ тавр пот ба амал омадааст. дар ин ҷо чӣ тавре ки дида истодаем, гашти сафедҳо аст. сафедҳо фикр накарда муҳраи шоҳро ба хонаи Ж6 ҳаракат карданд. яъне ин гашти ғалат аст. дар ин ҷо пот ба амал омад. бояд бачаҳои азиз пеш аз шоҳро гашт кардан, бояд ки ҳатман фикр мекарданд, баъд гашт мекарданд. дар ин ҷо фикр накарда муҳраи шоҳро ба хонаи Ж6 ҳаракат карданд ва бозӣ ба мусовӣ анҷом ёфт. барои он ки ин ҳолат рух надиҳад, мо метавонем фарзини худро ба хонаи Е7 гузарему пас аз як гашт ба муҳраҳои сиёҳ мод гузорем. дар ин ду тахта бозиҳои бозингарони касбӣ оварда шудааст ки ҳар ду тараф ба дуранг шудани бозӣ розӣ шуданд. акнун бо шумо ба таври амалӣ дида мебароем ки чӣ тавр ба бозии дуранг розӣ шуданд. чӣ тавре ки бо шумо дида истодаем, ҳар ду тарафҳо дорои яктогӣ руханд. дар ин ҷо бозӣ ба мусовӣ анҷом меёбад, аз сабабе ки наметавонад яке аз ин тараф ба шоҳи ҳариф мод гузорад. аз ҳамин сабаб бозӣ ба дуранг анҷом меёбад. дар тахтаи сеюм бошад ҳар ду тарафҳо дорои яктогӣ муҳраи сабуканд, яъне сафедҳо дорои муҳраи фил, сиёҳо бошад дорои муҳраи асп. бачаҳои азиз, дар ин ҳолат наметавонад ягон тараф ба муҳраи ҳариф, яъне ба шоҳи ҳариф мод гузорад, аз сабабе ки мо наметавонем дар рафти бозӣ, яъне қоидаи бозӣ тақозои онро мекунад ки бо муҳраи сабук наметавонем ба шоҳи ҳариф мод гузорем. аз ҳамин сабаб дар ин ҷо бозӣ ба дуранг анҷом меёбад. бачаҳои азиз, фикр мекунам ки маълумоти заруриро доир ба мавзӯи имрӯза гирифтед. акнун ҳолати охиронро бо шумо дида мебароем. бачаҳои азиз, чӣ тавре ки дида истодаем, дар ин ҷо муҳраи сиёҳо дар хонаи пиёдаи сиёҳо дар хонаи F2 қарор дорад ва метавонад дар дарсҳои гузашта бо шумо дида гузашта баромадем ки метавонад муҳраи сиёҳ ба хонаи F1 ки расид, метавонад яке аз муҳраҳои зуртарин дар бозии шоҳмотро гузорад, яъне метавонад фарзинро. фарзин барои чиз фарзинро мо мегузорем? аз сабабе ки дар бозии шоҳмот фарзин муҳраи пурзуртарин ба ҳисоб меравад. аз ҳамин сабаб бисёриҳо
фарзинро афзалтар медонанд. бачаҳои азиз, дар ин ҷо мо фарзинро гузоштему бозӣ ба дуранг анҷом ёфт, яъне мусовӣ шуд. аз сабабе ки дар ин ҷо шоҳи сафедҳо ягон гаштро иҷро карда наметавонад, яъне майдонҳои ҳамшафати шоҳ таҳти ҳимояи муҳраҳои сиёҳ қарор дорад. барои ҳамин бачаҳои азиз, бояд пеш аз ҳар як гашт бояд хуб фикр кунем, баъд он гаштро иҷро кунем. яъне мо фарзинро агар дар тахта айни ҳол гузорем, бозӣ ба дуранг анҷом меёбад. аз ҳамин сабаб агар хоҳем ки бозиро ғалаба кунем, метавонем мо дар ин ҷо муҳраи рухро гузорем. метавонем бо муҳраи рух, яъне ки муҳраи фарзин ва рух дар бозии шоҳмот муҳраҳои вазнин ҳисобида мешавад. метавонем мо бо як муҳраи рух шоҳи сафедҳоро мод гузорем. бачаҳои азиз, бо муҳраи асп, яъне сиёҳҳо дорои муҳраи аспанд, сафедҳо бошад танҳо дорои шоҳ. дар ин ҷо бозӣ ба мусовӣ анҷом меёбад, аз сабабе ки бо муҳраи сабук, яъне бо муҳраи асп мо наметавонем мод гузорем. агар муҳраи аспро мегирему муҳраи филро мегузорем. муҳраи фил ва асп дар бозии шоҳмот муҳраҳои сабук ҳисобида мешавад. яъне бо муҳраи фил ҳам мо мод гузошта наметавонем. дар ин ҷо бозӣ дуранг анҷом меёбад, яъне мусовӣ мешавад. барои бозиро ғалаба кардан мо танҳо дар ин ҳолат муҳраи рух мегузорем, пас бозиро ғалаба мекунем. бачаҳои азиз, дар бозии шоҳмот ду натиҷаи хуб аст: ғалаба кардан ва мусовӣ кардан. бо ҳамин барномаи имрӯзаи мо ба итмом мерасад. хайр, тамошобинони азиз, то барномаҳои оянда бо шабакаи мо бимонед.